Марамад дароед. Ассалому алейкум, доктор. Алейкум ассалам. Мукия. Марамад, бейт, гузаред. Ассалому алейкум, доктор. Алейкум ассалам. Шинед ама? Совет, доктор. Рахмат. Чӣ шикоят доред? Доктор ҷон. Хоб. Нафасам мегирад. Нафасатон мегирад? Ҳамин агар як 5-6 қадам монам, нафасам мегирад. Хоб. Шумо агар дар ошёнаҳои баланд бароед, чӣ хел ҳис мекунед худатонро? Доктор ҷон, наметавонам. Як 10-20 маротиба дам гирифта, қариб 2 соат мебароям. Яъне ки боз тез роҳ гаштанам наметавонед? Агар тез роҳ гардам, намешавад. Нафас мегирад, нафас мегирад. Хоб. Шумо меъдаатон ғам намедиҳад? иштиҳоатон чӣ хел? Меъда созай, хушрӯ мехӯрам, доктор. Хушрӯ мехӯред? Хушрӯ мехӯрам, иштиҳом созай. Мегӯям, доктор ҷон, диқи нафас нашуда бошам. диқи нафас? Не, ин бемории шумо дига беморӣ аст. Шумо диқи нафас нестед. ҳозир ман барои шумо табобаташро мегӯям. хоб, шумо саҳар чӣ наҳор карда будед? Дар наҳорӣ чӣ наҳор карда? ҳеҷ ҳам нахӯрдам, доктору. Я 3 коса ширчой хӯрда будам, я 5 дона нон қадӣ. Хай ноно майдаак кай кӯзи. Рости гап, як 10 дона тухми опас хӯрдум, як 12 сосискаи дига хӯрдум ай болош. Баъд як 5-6 самбусо овардам. Хай бисёр таъмаш нағз буд, ҳаморам хӯрдум. Шуд. Амак, бемории шумо маълум. ҳоло ман табобаташро менависам. шумо ҳаминро риоя кунед. дар муддати 1 моҳ ва дер дар муддати 2 моҳ табобат меёбед. Ташаккур. хоб, ин беморӣ аз бадани шумо тамоман гум мешавад. фаҳмидед? ҳозир. хоб, ина инҷо ман менависам ва шуморо мефаҳмонам. саҳарӣ 2 дона печен, хоб? ва 1 стакан ҷурғот мехӯред. бале, дар нисфи рӯзӣ 6 дона печен ва 2 стакан ҷурғот. ва дар бегоҳ, хоб, бозам ҳамон 2 дона печен ва 1 стакан ҷурғот. мана амакҷон, агар ҳаминро хушрӯ риоя кунед, дар муддати 2 моҳ ин беморӣ аз баданатон тамоман гум мешавад. саломат бошед. хуш омадед. шифо ёбед. хуш омадед. марамад дароед. Доктор ҷон, лавай. як чизро нафаҳмидам. пурсед. ҳамин навиштагиҳои шуморо пеш аз хӯрок хӯрам ё баъди хӯрок? чӣ? Кани кушо даро кушо. Кани. Поён дар мекунем боло. Поён. Поён? Боло. Боло? Поён. Поён? Боло поён. Гоп боло, гоп поён ман нафаҳмидам. Кадомаш дар мекунам? Доктор ҷон, саҳари поёнгиш дар мекунад, ина бега мешавад, баъд бологиш дар мекунад. Ман фаҳмидам. Анам поёнгиш дард мекунад. Дардро ба ҳама тараф медиҳад, фаҳмидӣ? Боли як тоза карда мегирӣ. ҳамаш хуб мешавад, фаҳмидӣ? Доктор ҷон, дар намекунад? дар намекунад, мо тоза мекунем. ҳамун данонро тоза кардем, ҳамаш хуб мешавад. Додарҷон, тоқат кун. Бе ин намешавад, доктор ҷон? Намешавад, ман тоза кардан дар кор. Ana, kamtara gidigan. Ana shu. Ne kadar betoqat deydi. Chiqay. Doktor jon? Dardаш гум шуд. Ana dedi, men dardаш гум mesham. Rahmat doktor jon. Ma ino gir, Xudarjon. Гуш мекунам доктор. Ana ino gir. ҳамаш хуб мешавад. Хуб. Имрӯз 3 соати чӣ намехӯред ҳозир? 3 соат? 3 соат. Обам нанӯшам. Оби хунук нанӯшед. Хуб. Пагоҳ меояд, дандонро маҳкам мекунем баъд. Майлаш? Пагоҳ? Ҳозир ҷавоб? Ҳозир ҷавоб рафта истироҳат кунем. Хуб, раҳмат доктор ҷон. Барама. Ина гиред доктор ҷон.
Bio. Hadi rahmat. Dodar agar yangbaz boshad go'yib daroy. Xo'p shunas. Rahmat doktorjon. Xo'p. Salomat bo'ling. Rahmat. Davray. Marhamat daroy. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marhamat. Doktorjon. Mebakshid yaxshi pursam. Marhamat. Hamid dandonkani chand pul doktorjon? Dandonkani? Bale. 50 so'm bo'laysa. Doktorjon arzon nameshavad? Ey barodar. Önce bozor neko'qi. Injo dandon pizishk. Nefahmidam doktorjon, oxi man 20 somoni doram. 20 somoni? Bale. 20 somoni با اون شرط ارزان میشود که بسوزان دارو. چی خیلی بسوزان دارو؟ یعنی که داروی کرخ کننده نمونده میکنه. ها میشه دکتر. میشه. ها میشه. نمیترسید. نه. درد میکنه. مالش میشه. این تربوشات مرحمت گذاری. یک لحظه دکتر جان. یک لحظه. خاله جان بیا. من دکتر جان در 20 سومونی میکنم. ای؟